ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо дар бозори Корвонем ҳафтум дарвоза барои шумо дувойкаҳои навбаромади навинкае ки ҳами бозор дар дромагиян қатъи платиё намоиш метем. ҳамаи шумо касе ки подписатсия кардаги нест марҳамат подписатсия кунад. касе ки подписатсия кардаги ҳами як лайк мемонад тамошо кунад марҳамат. дувойкаҳое ки нав омадагиам барои шумо модельеро омода кардагиам. дизайнҳои навш қатъи на халато ҳастанд кардиганчико марҳамат тамошо кунед. инами дувойкаҳо брукш қатъияй размерашон стандарт марҳамат. расветкаҳош бисёрай як 5-6 намуд расветка дора. фақат ручнои кам овардагиай касе ки мехоҳад заказ кардан сразу заказ кунад якам бопуша. хеле чиз фарқияташ 100%. хай дизайнерҳо меҳнат мекунанд ҳар рӯз як чизои нав мебуранд ки бозорда набошад. конкуренсия беҳад сахтай. барои ҳамин дизайнерҳо беҳад сахт кор мекунанд ки чизои нав барои шумо тайёр кунанд. баъд клиентошон шавад шутобӣ ки коршон намра. ина марҳамат ёш 180 сомон инаи туникаҳои бебрукан. асос на ин новинкаҳои дувойкае ки дар бозор омадагиан интересниан ҳам хеле чиз набуд бозорда анамиён айзону поёнан ҳам дурозан ҳам брукшон қатъияй. одамое ки мисол суроғ мекардин муддат дуроз дар корай анами хоҳиш шуморо мо гап задагием дизайнерҳо на сохтан равон кардан дарозай ҳам брукдор хай наёш ҳастам ё ороишотшон вообще дига. инаё платияи туркия бамбуки тозаи туркӣ 200 сомонӣ 46 то 58 размер ҳастай. най платияи туркӣ стилшон туркӣ бамбуки тоза киса дора пешта барои телефон монак. ду ҷебаки пешаш ҳастай. расветкош беҳад бисёра як 10-15 намуд расветка дора. инаи киртоашон 180 сомон. киртоам хел ороишотшон беҳад бисёрай 100%. ин наворо барои одамое ҳастад ки камтарак марҳамат бибинед касе ки заказ мекунад иҷа дар ламираж ҳам ҳастай бамбук ҳам ҳастай. не ки вақте ки касе суроғ мекуна бамбук иҷа бамбук мо равонро мекунем. касе ки заказ мекуна ламираша ана ёш турки тоза барое ки XL қатъи меоянд. ҳами кадомаш XL боша размер надошта бошад значи турки тоза XL қатъи меоя. инаё хай анаё ки қапидагиш инаё барашкан 180. вилвет бамбук қатъи сохтагиян 180 сомон. ина марҳамат бибинед нео карале бамбук ҳам ҳастанд. ай размери 46 то 56 ҳастай пака. ина ё халатои новинка кардиганшам меган ҳар ҷода ҳар хел номш меган ки основной халат дамонандай 180 сомонӣ. вирсачи халатшон меган то поёна сан қатъи
оройшо дора. Пӯстшо нанигар ки ҳисса чӣ наистагие. материалиш бамбуки тозаай, 100% бамбукай. то размери 52 касе ки мепӯша. расветкаш кама 1-3 намуд расветка дора. марҳамат, касе ки заказ кардане марҳамат заказ кунед. боқӣ сарбаланд бошен, дар паноҳи худо бошен. худо ҳофиз.